сторисом нашудай. Хай хулосаи гап Инстаграм кор накардам ирӯз дароз. Оказывается, ами Туркияда Инстаграма киштиян. Ами рӯзай ба фикр намедонам или чанд қадам давом мекунад. Хай хулосаи гап ман то шава натонистам Инстаграм дуромада, баъд ай кор буромадам. Я думонам ами Россияда через VPN медурам. Бабаид ки VPN шуду. VPN скачат. VPN хатидро. Ба VPN скачат. Авай хати наози дуромада маки Инстаграм. Ина ши дуромада. Баре ки ҳам балестиста гуҷошиди чипа нест. Рафтим рӯз хар вори кор кардам как всегда. Баъд ай кор буромадам. Хати я дугонам ам хеле вохӯрӣ доштем. Гонаи курдум хати. Бахай омадам хона сразу жуматаки либосо маҳаллиш кардам. VPN скачат кардам. Дига да хона надуромадам. Омадам сразу. Ами кафеча омадем. Амҷода ҳози шиштем. Чизи дига мегуфтем бояд. Бома ирӯз реклама доштам. Ма бояд реклама мекардам бегада. Натонистам Инстаграм вообще дуромадам. Ужас ҳами VPN мекардам. Ами VPN ҳатоз дуромадастам. Анаи баранги натонистеста дуромада Инстаграм. Хали VPN скачат. Ой ҳамрӯз дароз хон кардам. Ки чӣ тамагум кардаме. Гаъни сторисоням фаъолият мекардам. Ки тоба. Кафечаи пеш хонам омадем шиштем инҷа. Söyle bakayım. Bir daha söyle. Dostaniyasiz. Так, инҷо омадем. Кофе нӯшидастем. Помадомон. Худо ман имрӯз хушрӯ кардаем охи. И ай кор соати 5 мебурай, барвақт мебурай. 8 соат кор мекуна. Охранникай. Хай ман то буромадам, то омадам, хурдам авқот, то либосо маҳаллиш кардам. Омадам деш, хата пудинг гирифтем. Кофеомон қатиам хешиштем инҷа. Вот. Помадомон абинем имрӯз фасони кадаем охи. Bir şarkıyla umut bir sözün. Дар мотами тамам бишинам, дар мотамат бишинам ки дар ҳами ҷаҳам рӯзам надодие. Бе соҳиби кафангадо нахо ки ту да ҳами кафе ҳам мара рӯз натие. Нахо ки ту мара да ҳами кафе ҳам рӯз натие. Ман намедонам чӣ ба и пашоай қафои ман вроде ягон духтари бугини чиркини бетаб нестам, бӯи безеб намекунам. Ой, боже мой, ина. Ну как можно вот это вот терпеть? Вот вы мне скажите, пожалуйста. Ба кафе рахесте ақиби ма омада, нигоҳ кунед, пеш ягон кас намера омада да болои кофеи ма. Шишта просто наглый паша, вот амин пашаи нагли будай, да, вот мега таис мара хорат кадан биги, ама из кори хма кадан мегирам. Дар мотамат бишинаме.